Ассалому алейкум, апа хӯрои меҳрубон тамошобинои канали мо. Имрӯз навори мо кухнӣ сар мешавад. Апа хӯрои мо бисёр хостанд ки навор кунем баҳри ваё, як навори нав шава, як видео партоем ва ба чанд саволҳошон ҷавоб гем. Рости гап саволҳошонро фаромӯш кардам, комментариҳошонда чандча удалит кардагим ма. Ба мо хотир хостем ки просто якта видео када партофта гузарм апа хӯро як бор бахшиш. Иншалло ки дар видеоҳои оянда саволотонда ҷавоб медиҳем. имрӯз духтаро вақте ки ман амада савол кардам ки апа куҷо гум шидем, чанд вақт шид видео намекунем. И вай пари банкада ва ён пар шидам. Чӣ мегӯям? Кафило. Хулас гуфтанд ки чанд хашид навор намекунӣ, куҷо шиди апа? Ба мо хотир имрӯз навор кардестан баҳри мухлисон подписчикон. Ина духтаро ман ҳамин ҷадам зиндам, просто мо дар интернет кор намекунам апа хӯро, ютуб кор намекунам. Умуман ҳамин мушкилиро дорем. ба мо хотир имрӯз банка маҳкам кардаиста будам, кӯшиш кардам ки кӯшиш кардам ки шумода видео када партом. Хулас дар ҷа духтаро чой тайёр кардам барои худам, якта чои талх тайёр кардам, ҷӯш. Дар тифал об мондам, кришкора тайёр кардам. Пешай маҳкам кунӣ апа хӯро ма читона тайёр кунем, осон мешавад. Уксус, лавлови рис, нехели перец, чеснок. баъд дар ҷа бутрингора тоза када шуштагием, дар об тар када мондам, баъд шуштам шона духтаро. Як дона қаламфри тезак хонаи пама вардартам. вай кардам, ҳамирам шуштум, гуфтам будозум тезаки хушрӯ шаванд. Укроп ами ва ё ҳам маша шуштум, мӯз ҷудо мекунам, якта сар мекунам маҳкам кунира. баъд дар ҷа банкое ки майда харидагим барои аҷика зилабоёи тез духтаро. ина уже маҳкам када шидагиам, чӣ хеле шумо тестем. Тута карда маҳкам кардам, седаб як чошак шода хӯрдем. баъд вай салёни маҳкам кардам, бинед қати қаламфираки тезак. ира я ҳафта зиёд шид маҳкам кардагим. гаражм ремонт рафта истайда гаражм оли гаражм шароит надора бурдамонум да подвалум ба мухотир ҳозирашта да милави треза истодага ихтора ричкона кардаишона бинед чӣ қадар зебо аппетит мештага ба чини дили худам маҳкам кардам. баъд ногуфта намона духтаро, бори якам дар ҳаёти зиндагим, дар 28 соли сари зиндагӣ якам бораи мо банка маҳкам мекунам. ба михе банкои хушрӯ шид. рости ма корро кадаги нестам, корро модарам мекардан, апам мекардан. баъдан хемхи шавҳар карда рафтем, баъд хай намекардам ростида. ина ами қадар сол баъд хай худованд насиб кард, ами чизора кардестем. бубинед чӣ қадар хушрӯ шудаga шодии ма охир надорад. банка маҳкам кунад ки очамо вардагим духтаро маҳкам мекунам. бояд як тайми балбирис заказ кунем духтаро. анаҷа хай банкомай ёам банкомай шудагим. иҷода маҳсулотое ки мо имрӯз истифода мебарем, оз якта чой мехӯрам, баъд сар мекунем. ҷа банка стилизоват шудеса духтаро. ҳаракат кунем ки банкотон хушрӯ стилизоват шавад. барои ями даҳнаки чойник калони баъд ма чойника истифода намебарам. барои фақат дар ин банка стилизоват кунӣ мондам, шага намепартотам, барои ки ман тифал истифода мебарам. хулас манам хеле харидам ай бозор 60 рубл да барои банкара стилизоват кардан, бисёр чизи удобни будай. хулас банкора шудам дар ҷа мондам. бовар кунед мардам ай борка кунира вай гишна шидам, беҳол шидам, ба мухотир якта чой мехӯрам, шурӯъ мекунам ба банка маҳкам кардан. шумо да ҳам навор мекунам апа хӯро, бо мо боше. апа хӯро азиз, банкамон ҷӯш мешава, эҳтиёт мекунем. ҳозир намак аброрам духтаро. ин намак фақат барои банка маҳкам кунӣ ай духтаро. апа хӯро азиз, банкаи дигамона шурӯъ мекунем. дар иҷарам чеснок андохтем, лавлови рис, баъд перец андохтем, баъд бутрингора дохта меброем, баъдан чеснок қати хрен меандозем, ҳамихе бо чеснок меандозем, бо об андохта 10 дақиқа 15 дақиқа оби ҷӯшта тар мекунем. бутрингора даҳанакша маҳкам када, баъдан об бошона вай мекунем. рехта намак уксус андохта маҳкам мекунем. апа хӯро ма дар иҷа кам дар уксуша бисёр андохтагим. шумо метавонед ки як қошуқча андозен, кифоя ҳай духтаро. росте чӣ хеле ҳифтум, бори аввалай дар қадар соли зиндагӣ маҳкам кардестам, ба мухотир ашибка карда местам, бе ашибка намешавад. ба мухотир дилетрада шумо як қошуқчаи майда уксус андозен, бо хай касе чӣ хеле тайёр мекунад. хулас апа хӯро азиз, хулас ам хел банкора маҳкам кардестем, чӣ хеле ки дидестем, ҳамаша нишон додам бо диққат шумода.
дар тифал об мун ҷӯшидестаи духтаро банкара чизо шуд духтестем. Иншалло умедворим ки бисёр бодрингҳои ба маза мешавад духтаро. Умедворим ки бисёр банкҳои ба маза мешавад. Зимистон хушро мехӯрем маҳсулотош безеб нешта меистанд то зимистона дар вақтҳои барфи хунукӣ моро ҳами банкҳо вуручад мекунад. Ба ҳамин ният маҳкам кардистам то ки дар зимистон танқисӣ накашем. Апавхаро саволотона ростӣ дар WhatsApp хондум бисёрша ҷавоб метиҳем. Ма ростӣ сообщениётона тез удалид мекунам апавхаро. Вақте ки шумо омода менависед ягон савол метиҳен ягон суҳбат мекунем ман сообщениёро удалид мекунам барое ки ман нағз намебинам ки суҳбати ду нафар дасти ягон одами дига ғалата телефони ма бисёр да дасти кӯдакҳомай ва умуман ягон кас нахона мегӯ мисол суханҳои шумо суҳбатҳои шумо мода амонатай ва ай ман ҳамчун шумода амонат ба хотир ма тез чатҳои телефон ма тоза мекунам. Баъд як духтарак нависта буд дар ёдум зад саволое ки дода будем пештар дар WhatsApp ҳамин савол бисёр такрор шуд. Мо ҳозир духтаро дар шаҳри Ориол қарор дорем. Москва рафта будем якчанд муддат будем ва омадем. Кор доштем кору бори чӣ мегӯянд зиндагӣ буд тиҷоратӣ буд боромона фурӯхтем худора шукр бизнес кардем бо гаштем омадем Ориол. Каникул рафтем духтаро 3 моҳа тобистон каникул ҳама ҳар ҷо мерава. Зуримон фақат то Москва пулмон зурмон шароитмон то Москва расид духтаро ба хотир Москва рафтем омадем. Иншаалло солҳои оянда дар оянда ягон давлатҳои дига ягон шаҳрҳои дига мерем дамгирӣ моҳои ҳамин каникули кӯдакон. Хулас духтаро мо омадем кӯдакоро сразу садик туғрӣ кардем вай доранд. Садикшон дамо завиле нависта будем ки мо отпуск рафтем. Ай отпуск омадем сразу кӯдако садик рафтанд. Ман чун ҳар вақта подработка биромадам. Баъд ҳамин хел кам кам корҳои зиндагимам давом додам. Духтаро чӣ хеле ки шумо медонед ман супер мамочкаем. Ҳамаи корҳо ҳамаи чизои дасти ман мебиёяд худора шукр. Гаража ремонт сарая ремонт карданда сар кардам. Акай калонима маҷбур кардам ки бечора худаш да дута ҷо кор мекунад. Лекин ман маҷбурш кардам ки гаражи мара ремонт карда тиен банкома биёрам банка маҳкам карда истам гуфта тревога дохтум. Бечора гараж ма ремонт кард даршалиш кард худованд умрша дароз кунад. Хона учамда як гала шакаро маҳкам кардам духтаро як гала компот як гала помидор салёнӣ маҳкам кардам янгом худо умршона дароз кунанд навори мара тамошо мекунанд раҳмат маҳкам кардан янгом бечоро ба дег алова мондем хонашон заминия урра кардем фақат банкои мара маҳкам кардем ай сар то бега ҳамаи кор бефаромадаг буд лекин ман мара маҷбур кардем ки қашба банка маҳкам кунед. Хулас духтаро як гала шакаробу помидор салёнию вай чӣ мегӯянд бо чӣ маҳкам кардам компоти слива зардолуқати маҳкам кардам. Баъд анаки хонамда кам бодринг салёнӣ маҳкам кардастам мучамиё огородка дагиян дадам огородка дагия бодринг шинодагия бодрингҳои дадаи ман хушрӯ мебиёяд духтаро як ҷӯяк ду ҷӯяк мешинона бисёр бодринг мегирам як вай хатакш. Хулас михел ним сатил я сатил додестиян бодринг михел сета чорта када маҳкам кардастам. Иншаалло ки акоқа бисёра маҳкам намекунам хай кардастам узирашта анам хеле апавхаро. Баъд чи нашо ҷои корум пурсиден не духтаро ман ҳар ҷо подработка биромадастам барое ки вай саломатим хуб нестай камтар мазам гирехтагия чӣ хеле ки шумо медонем бисёр подписчиком қати бисёр мухлисом қати дар WhatsApp ҳамсӯҳбат мешавам ай сар то бега ҳамагитон медонем ки духтарчам камтар мазаш нест баъд худам камтар мазам нест ба ҳамон хотир кори постоянӣ қабул карда натонистам духтаро барое ки саломатим позволид намекунад духтаро дорома мехӯрам меём дар хона дар таи телевизор дароз мекашам. Худора шукр хай як рӯз нимрӯз баъд кор кунамам ҳамеша омада кифоя барое ки шукронаи Аллоҳ ягон чи танқисӣ надорам ҳамаи чизам чани хидмаи худора шукр. Хулас анам хеле духтаро бубинед банкара чӣ хел маҳкам кардастам оли давҷа стрелка задагия кадом то додан дар кора лекин ман наба то додагия рӯз янга диманга ма гуфтам ки чиба ки банкои шумо тагш ҳавор мешава яъне кришка айма боша ҳавор намешава янга механда мега хушрӯ тоти ҳавор мешава. Хулас ҳамхи ҳаракат кардастам ки нами кришкаҳои таги ма ҳавор шава бибинед чӣ хел ама кришкаро то додан сар кардам таи ми чи кришка дурда шид хеле дона дона шид мада намефора ки рангини ягам ҳавор шава. Хулас духтаро и кришкаро учам харидагия най бозор автоматай 3 бор то мети 4 бораш пақ мега худаш ҳуй метия медаҳанаки бонкара бидонем ки бонкато маҳкам шид. Хулас ҳамхе чизи осонам кор фармонда натонистем ис задам усу задам усто додам ки ами бонкаи ма ҳавор шавада хеле дона дона нашава кришка лекин всё равно дона дона шид духтаро. Баъд ма тез гап задастам барое ки вақте ман видеора монтажа сар кардам воспитатели кӯдаком занг зад
гуфт ки имрӯз праздника, илтимос кӯдакота барвақттар баргуфта ва мухотир гуфтам тез монтаж кунам барам кӯдакҳоро аз садик бигирам биёрам. баъд боз як видеои дигар баҳри шумо сёмка кунам духтаро. баъд чӣ гуфтанӣ будам бо апа хӯҳарои меҳрубон? Саволотонда барои ҷои кор ҷавоб додам, барои садик ҷавоб додам духтаро. Барои пособия духтаро, пособияи мара як-ду вақта отменит карда буданд, барое ки доходи картам бисёр буд. вақте ки картҳотонда бисёр доход мешавад духтаро, аз 100,000 боло пособиётонро отменит карданаш мумкин аст. ба ҳамин хотир ай моҳ ҳамин хешид картаи ма дар ростӣ даромади бисёр шуд. ма ки савдо мекардам, мисол бисёр пул перевод мекардам, вай мекардам, доходам гузашта буд духтаро. рафтем ҳамаша туғрӣ кардем, бо пособияи школьни формада подават кардем барои либоси мактаби кӯдак. ваям қабул кардан иншоалло ждат кардистем. хай ҳозираш ба шукри Аллоҳ кор буромадагием, кор кардистем ва чӣ мегӯянд ягон чӣ танқисӣ надорем. духтаро ба дар ҳаминҷа хостам ки маслиҳати шуморо бигирам. апа хӯҳаро чанд касе ки маро тамошо мекунед ҳатман комментария кунед. ростӣ дар хона нишаста одамам зиқ мешавад. хостам ки ягон салон равам, ягон ҳунар ёд гирам, ягон қошчинӣ, қошфазонкунӣ, нохун, миҷа, ягон сарпазкунӣ, ягон чӣ. хелмам шуда бисёр завқ дорум, ҳавас дорум. ростӣ намедонам кадом ай ҳамин профессияҳо чӣ мегӯянд бисёр талабай. ба мухотир касое ки метавонанд ҳамин касбо қати машғула, илтимос дар ҳамин навори мо комментария карда гузарен. ман худам қошчинӣ, қошкашида ҳавас дорум ай майдакиём то ба ҳол. лекин намедонам то чӣ дараҷа и касби чӣ мегӯянд даркори айда мисол миҷози хича дорад. ба ҳамин хотир касоне ки ҳамин соҳаҳо дар кор мекунанд апа хӯҳаро комментария карда бурен, бисёр миннатдор мешавам. баъд апа хӯҳаро шурӯъ кардам ба тарзи тайёр кардани пирог. уже шаб соат 1 гузаштагия кӯдакои ман ховаи духтаро ман пирог тайёр кардастам, бонкома маҳкам карда мушидам. пироги мо якстакана ном дорад духтаро. ҳамаи чиз бояд 1 стакан боша. орд 1 стакан, шир 1 стакан, равғанотона ним стакан гирен, баъд шакар 1 стакан духтаро. 3 дона тухм истифода бурдагим, разрихетил ванилин. разрихетиле ки мо истифода бурдам беҳад разрихетили безе будай духтаро. ма дар ҳамин пирогумда у қадар маъқул нашид духтаро. ма дигар намудча истифода мебарам. ба ҳамин хотир тоненагар апа хӯҳаро дигар намуди разрихетил истифода барен. зарди дига хел шайко авай бениҳоят хушрӯи сурати пирог дорада болош. хулос апа хӯҳаро чӣ хеле ки дар навор нишон додум. манам хел шир андохтам, равған андохтам, орд андохтам, ҳама ҷир андохта хушрӯ карда кофта пирога ба 150 градус пухтанда рӯй кардам духтаро. ҳамаи маҳсулотҳоро дохта якта нишон додагим. орда қати разрихетили яҷоя кардагим ҳатман барои ҳамин хамиромон пушнишиданаш дохтам духтаро. бубинед фақат венчик истифода бурдам. касоне ки венчик надора метавонад ки вилкаи оддӣ истифода бара зарди тухма шикаста аралаш куна. касоне ки миксер доранд миксер метавонанд истифода баранд. хулос духтаро ҳозираш дар ман миксер ман овардагим. ба ҳамин хотир венчика истифода бурдам. венчик қатиам хеле пирог тайёр кардам. беҳад пироги бамаза мешавад, беҳад пироги кам расходай, кам харҷакай. ҳамин хонаи мада ҳама вақт дар холодильникам шир ҳастай. шакар ҳам доимо орд қати дар шкафам дорум. ҳамин разрихетилам постоянно дорум духтаро. гоҳ рӯзое ки разрихетил надорум, ним қошуқча сода меандозум. хулос ин маҳсулотҳоро ҳамамон дорем. равған барои авқотамон истифода мебарем, дорем хонамонда. барои ҳамин бисёр пироги дастрасай ҳамаи маҳсулотош ҳастай. чӣ хеле ки гуфта гузаштам. аймо фақат тайёр карданай. бубинед духтаро хушрӯ карда лат кардам. дар инҷа нишон додам ки ҳамаи чизотон ченеми аз стаканҳои чен кардагитон боша. хусусан орду шир. вақте ки шира дар ҳамин стакан гирифтен значит ордотонам дар ҳамин стакан чен карда гирен духтаро. нишон додастам як бор дига апа хӯҳаро. ман шира дар ҳамин стаканам чен карда будам якта, ордам дар ҳамин чен кардам духтаро. фақат равған ман нимта гирифтам. баъдан шакар ман нимта гирифтам духтаро барои бисёр ширин нашиданаш. лекин дар ҳамин ҳолатам ширин шуда будам. хулос апа хӯҳарои меҳрубон, баъд дар ватсап бисёр дар бораи борҳомон пурсидастен духтаро. чӣ хеле ки дар аввали видеом қайд кардам духтаро, ҳозирашда ростӣ иншаалло ки охири моҳҳо ё ки моҳҳои дигар борои нав мебиёянд духтаро. видеоҳоша дар каналам ждат кунед, мепартам сёмка карда. ҳозираш дар ҳамин ягон 20 рӯз 1 моҳ духтаро ман навор намекунам. боромам овардагӣ нестам. тамошобинон бисёро мепурсанд.
ва бори нав ҳам наовардам. Ҳамагӣ як сабаб дора ки рости камтар мазам нашид. Ба ҳамин хотир ҳамин кору борора барои якчанд муддат қатъ кардам. Яъне ки аввал саломатима дидим. Иншааллоҳ камтар ки хуб шидам айпаи бизнес мешавам бо духтаро. Хулас апавхаро бубинем пироги мамудашид листи чанд солае ки истифодаш мебарам равған кардам. Шояд дохтам пергаменту вай надоштам ба хотир фақат равған кардам. Хамирмона рехтам. Ахентин чиқар хамиримона нӯхшудаги хушудаги духтаро. Баъд апавхаро боромона распродажа карда будем. Ҳамаш 1200 рубли, 1000 500 рубли карда будем. Хеле кам мондагия ба хотир. Иншаалло агар овардам шона ҳашмаш мода навор карда мекардам борона духтаро ба Москва. Иншаалло биёрам навор мекунам ҳама хонда пешкаш мекунам. Боз ҳам сар мекунам духтаро барои ки бисёр борои нав заказ кардем ай Ӯзбекистон. Иншаалло то охири ҳафтара бояд борои мо бирасанд. Вақте ки боромон расидан иншаалло ҳатман шумода навор карда мепардом. Фақат охирои мо духтаро барои ки камтар саломатим нест. Пошта хатирои кардан овар кардан камтар вақта мегира ба хотир вай мекунам. Охири моҳта шумода навор карда пешкаш мекунам. Хулас апавхаро меҳрубон бошед. Гуфтани будем боз як саволи шумода ҷавоб додам. Баъдан апавхаро пурсидем ки дар тарафҳои мо хонаҳо чанд планта бисёриётон дар ватсап занг задестед. Рости духтаро ма хонама дар ҳамон вақтҳои 2020 соло 1 миллион 200 гирифта будам духонагара 38 квадрат метр. Ҳозир намедонам чандиш дагиян чӣ хелан апавхаро қиматчи дагиян 3 миллион 4 миллион 5 миллион штагиян. Ба ҳамин хотир ҳичи гуфта наметавонам. Иёра фақат даъвито кофтан дар кораи духтаро. тамошобини азиз, ина результати пиро ки омода кардагии мо беҳад пиро ки ба маза мешавад. навори морам ба охир расид. ҳар яки шуморо худованд нигоҳбон боша. иншаалло дар наворҳои оянда вомехӯрем. интизори ҳар яки шумо ҳастам. подписаться карданам фаромӯш накунед.